Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Субҳ ба хайр. Имсаҳар соат 8 ва чӣ ки мебинин офтоб ялақас кадасте офтоб ва саҳар кати кӯдако ҳама саҳар кати рафтан. Имшаб момошкати мо будан ва саҳари сиёвуша вай бурдан дар кор гуфта чӣ мегӯянд медосмотр анализоша бояд саҳар кати споридан дар кор. Барои ҳамин хотир рафтан ва хонада ҳеҷ ка нест. Имрӯз то бегония ҳама вайда номаш чи садикда момош сиёвуша хона мебарам гуфтан корума мекунам ба бегони Нилуфара гирифта мебиём гуфта рафтан. Барои ҳамин имрӯзи дароз мо Салмон кати дукаса тоқа вай кадистам ҳози ҳавай нақша дорам ки тез Салмона гуворада баҳандаму хонаҳо якбор паряда кунам, ҷамъогир кунам ва тамом баъд якбор ҳамомхонае мехоҳам уборка кунам ва дина кӯдако гувораи тит кардиян ҳози аввал гувораи хушрӯ карда рост кунам. Чанде аз тамошобинон наистиянд ки апаи Нилуфар якбор нишонтиен чӣ хел гувораи шумо рост мекунен. Рости гап очам рост мекунад, манам рост мекунам. Худам бисёр вақта не ки ягон вақте ки очам рост кунанд хушрӯ карда гувораям хел рост мекунанд аҷоибот. Чанд бора мегум сёмка мекунам аёдам мебурояд дина низади ҳамихе очам омадан хушрӯ карда гувораи рост карда аёдам буромада яки сёмка кунам дина вабше ҳама чи аёдам буромада сёмка карданда. Анам хеле дӯстони азиз ман ҳоз яку раваму вай кунам кору бора сар кунам. Анам хеле дӯстони азиз трезая пушам офтобиам хеле хушрӯ вай адёл чой Салмона да инҷа офтоб кунам офтобда гармакак шавад. Дӯстони азиз намози шом шуда ва ранги динагӣ барин имрӯз низ ман аёдам буромада ки видео кардам рости гап намедонам барои чӣ хешта умуман аёдам буромада ки видео кунам барои он ки беҳад серкор манама намози шомда пирашки кардам камтар картошка кати хеле пирашкиёи варақини хушрӯ ози теза кати мехӯрем нав шудем ва як-дута тарелкаҳои ҳамсоя хонада будан роӣ кардам. Очам да ҳаминҷа Салмон да онҷа хоб Нилуфара бидан саросема шуда жемпирш инҷа кашида пафта буромада рафтак ва имрӯз дароз рости гап ман кору бор фақат вай ҳамин ҳамомхонае кати ҳоҷатхона уборка кардам як уборкаи калон кардам гӯем инҷа бинад ма ҳози ма пирашки пазида инҷои пол нисти имрӯз кӯдакон набудан чӣ хеле ки гуфтам ҳама ҷой ҷамъ кардам монда будам вай кардам ҳамомхонаю ҳоҷатхонае шута тоза кардам хушрӯ сафед кардам. Рости гап беҳад дилам танг шуда буд ки вай ҳамомхона кати ҳоҷатхона вай расво шуда буданд. Анамихел ҳамин рӯзи дароз гӯем фақат ҳами кору бор ҳам хеле буд ҷамъкунӣ руфтану шуштану вай бо даст пирашки кия гирифти ту мана ҳарди небинед инҷа шута ҳама ҷои мағзи нон мекунед ҳарди шумо сиёвуш шумо имрӯз садик рафта будед садик рафтен имрӯз ин медосмотр рафтагӣ буд бо пага не пага момош вай газ ихе вай на фақат пюреша нахӯр нонашам газ ба мазза шудаи Нилуфар тезак ҳастай тезак тар намекунӣ тезак тар кара мехӯрӣ хез инҷа кухни равем ҳама ҷои мағзи нон накунӣ хез Нилуфар хе дастуту дар почат назан хезин тез рафтем кани хоб мери сиёвуш ҳама хоб дӯстони азиз ман аз Нилуфар сиёвуша ҷога додам Нилуфар болошда адёли ду одамаҳай тынка кай гуфта барои ҳамин уқа ғафси бад нест дика адёло ҳастанд ва ё беҳад ғафсанд мана адёлат хорама адёл партон хорама адёл партон хора вохи адёл якта ҳаст тынкак аёчун трезак вай напушидем манам хел дӯстони азиз бегоҳи рӯзда ман ҷоя каме ҷамъогир кардаму ва
кӯдакоя ҷобаҷо кардам, омадам ки то ки хайрихуш кунам. Берунам хеле торик, ҳеҷ ка нест, ҳаво салқин. Дига уже саати 8 мешавад ки мебинӣ ки берунда ҳеҷ ка несте. Ва хостам якта саволда ҷавоб додан. Яке аз тамошобинон ҳастен ки апай Нилуфарам хеле духтари масалан калону духтара ки уже ҳама чия медонистагӣ. Барои чи шумо сураҳоя ёд наметиҳен, шуна ёдтиҳен сураҳоя аз ёд кунанд. Гуфтам хеле нависанд. Рости гап, дӯстони азиз, ман хел тоқати кӯдак дашта ягон чиз аз ёд кунад хеле надорам. Масалан ягон шеър аз ёд кунад, ҳарфоя хеле рақамоя навистанда хеле хонданда хеле кам кам ёд метиҳам шаки то ки ёд гирад. Гуфта ва хел ба фикри ман худам медонам ки аз ёд кардани сура беҳад душвора. Умуман шеърам хеле чиза душвор аст. Барои ҳамин иқа маҷбур намекунам кӯдакоя, то ки кӯдак асабонӣ нашавад, худам асабонӣ нашавам. Кай хондана ки насиб иншоалло хондана ёд гирад мегум. Баъд мегум масалан китоба метиҳам ша мегум ки масалан ин китоб ман ҳамин сураи аз ёд кун, масалан ҳавасманд мекунам ша ки то ки масалан ту ин сураи аз ёд кун, ман тада чизе ки ту хоҳӣ масалан мехарам ё ки метиҳам ё ягон чи бошад. Ман кӯдако чӣ мехоҳанд, ягон бозича ягон чи. Барои ҳамин гуфтаистам ки кай он вақте ки иншоалло насиб хондана ёд гирад, баъд ба ҳазур худаш ҳам мехонад, ҳам вай аз ёд мешавад, уже ба ёдаш мемонад, медонад ки чӣ хондасте. Агар ки кӯдак да масалан хонда ти агар вай оқат намефаҳмад, хубтараш ки худаш хонад, худаш масалан ҳавасманд шавад, худаш ёд гирад. Ба фикри ман хубтар ҳаст, нағзтар ҳаст. Ва ман ҳаракат мекунам ки ин зимистон Нилуфара хондана ёд гирад, то ки ақаллан кам кам гӯем фаҳмад. Барои он ки ҳозир Нилуфар ҳарфои ҳамаша медонад, рақамоя медонад ва то чанда то 20 то чанда медонад умуман гӯем. Ва бо навистан низ метавонад, ҳарфоя хушрӯ менависад, рақамоя менависад хушрӯ. Ва ҳамин зимистон ман ҳаракат мекунам ки Нилуфар ҳам вай хондану ҳам навистана ёд гирад, хубтару нағзтар навистана ёд гирад. Не ки ҳозир хушрӯ масалан ҳарфоя гӯям ки ин ҳарфа навис, вай ҳарфа навис гӯям агар менависад хушрӯ. Ана хондан аку мехом ки то ки хондана ёд гирад. Мехом якта китоби алифбо гирам ша, ё ки умуман да ҳамон бозору масалан китобчаҳои барои хондан бошад агар мехараму вайш мекунам. Акун ҳаракат мекунам ки вай чӣ хел гӯям ҳамин китобчаҳои барои хондану навистану ҳам хеле чиза. Барои ки ябор якта китобчаи навистан гирифта будам ша, хела нависта ҳавая пур карда ёд гирифта. Ва бояд дига ҳам хеле бо як чандта гӯем харам шаю. Баъдам хеле оста навистана ёд мегирад, то бо иншоалло хондана ёд мегирад. Бо хай мебинем оянда кани чӣ хел мешавад, чӣ мешавад. Асос он ки ҳавас дорад, асос он ки худаш мехоҳад, худаш фақат мегӯяд ки манда қаламу ручка те, дафтар те, варақ те мегӯяд. ӯ қағози бозичаҳода ҳавасаш нестай гӯем. Не ки бозӣ мекунад, хай бозичаҳо кати бозӣ мекунад, не ки ранги пешина барин бисёри бад не. Бисёртар ҳозир бо ҳам қаламу ручкаю мел те мегӯяд. Ман берун биромада нависам мегӯяд, берунда биромада масалан ҳарчи менависад вай мекунад, мелоша метиҳам, берун биромада менависад. Анан хеле дӯстони азиз, бисёри бад вай гап назанам, барои он ки имрӯза влог беҳад кӯтоҳ шудааст. Намедонам ду рӯзе ки ман яке аёдам мебурад видео кардан, ҳамин кати бегоҳи рӯз мешавад, ба яке ба ёдам мезанад ки видео кардан дар кор. Анам хеле дӯстони азиз, фикротона дар комментария нависед, ман интизор ҳастам. Ва ман боварӣ дорам ки бо шахсоне ҳастанд ки чӣ хел ҳавасманд ҳастанд вайда кӯдакошона ёд доданда ва кӯдакое ҳастанд ки масалан хонда наметавонанд, нависта наметавонанд, не ки сураҳоя медонанд. Дар ҳақиқат ин беҳад нағзе. Манда маъқулай вақте ки кӯдак хушрӯ карда сураҳои аз ёд кардагӣ аста, хушрӯ карда сура мехонад, ин беҳад нағз аста. Офарин ба ин хел занҳое ки сабру тоқат доранд ва шишта кӯдакошонда ҳам хел сураҳоя ҳам хел ёд метиҳанд. Офарин. Ман
молодец шумо дар ҳақиқат. Ва насиб иншоаллоҳ ман низ ҳаракат мекунам ки ҳамин хел кӯдакои ҳавасманд кунондам. аллакай гӯем ҳамин як кӯдак ёд гирад, уже дигар кӯдакоям ёд мегирад осондия. Масалан ҳозир Нилуфар чандта шеъру ҳарфою рақамоям хеле чизоям медонад ва мегӯяд. Уже Сиёвуш низ ман мебинам ки ҳамин ҳарфҳоя уже а б в гуфтам хеле гапҳо мегӯяд, ё ки айқафҳои Нилуфар шеъроша такрор мекунад ва ман боварӣ дорам ки иншоаллоҳ насиб бо Нилуфар сураҳои аз ёд кунад ва ман Нилуфара гӯям ки масалан Сиёвуш дам ёд те, мумкин ки ёд диҳад. Блога ба охир расонем дӯстони азиз, бо ҳатман фикрҳои шумои интизор ҳастам. ана мехелам хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худотонро эҳтиёт кунед. хайр.